гӯё ба шумо тара рашк карда бошад ва шуморо аз бозӣ баровардан. Фавик, гӯш киса? А бача гирифти удалит кардӣ айса автор хайч нагуфтем. Баги полностью удалит ко охи видеора. ҳамин ки духтар дар интернет баромад дар назари чашми дигарон шарманда аст. шумо ба ҳамин гап чӣ посух додан мехоҳед? Хушрӯи мактаб мегуфтам ма. Серьёзно. дар ҳақиқат хушрӯи Хай мактаб будед? бинен, оли бинен. Инвалид ҳам бошад. Нағз бинамша, ҳо чӣ бане? Ҳамин рӯз бием початона массаж мекунам. Хоб. Мебахшен хай. Хизмати шумо кадастам, бо чӣ намераса? хушхабар барои модарону апаҳо. Ин ҳамиҷа ҳамаи тӯҳфаҳои дидесен, ҳамино барои шумоанд. WhatsApp ки дар рӯи экранай Мадина Бонова медроен, дар фабрик шуморо регистратсия мекунад, ҳам тӯҳфаи пулӣ ба даст меоред, ҳама ин ҳамин тӯҳфаҳои дигар барои шумо. худи ҳозир ба WhatsApp Мадина Бону бинависен, шумо регистратсия шавед, аз як моҳ аз 80,000 то 150,000 рубла маош ба даст мегирен. Ногуфта намонад ки синни сол фарқ надорад. Барои шумо як телефони мобилӣ ва WhatsApp дар кора ки дар ҷои нишасти ихтон кор кунед. ҳамаи ҳамин таҷҳизотҳо барои ҳавасмандгардонии шумое ки худи ҳозир ки навора дидесен ки даромаден регистратсия шиден, дар муддати 10 рӯз ҳамин тӯҳфаҳо айда симо қабул мекунед. марҳамат ба WhatsApp Мадина Бону муроҷиат кунед. дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед хати сарҳадро убур кунед, яъне аз сарҳад гузаред, ба ширкати бовариноки Баха муроҷиат кунед. рақамҳо дар рӯи экран. бо арзу салом ва эҳтироми хоса ҳузури якояки шумо тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. инак дар барнома бо шумо ҳастам. ман журналист Рустам Азимӣ. бо дидани симои ҷаззобу зебои ин духтарак фикр мекунам ки моту маҳбуд мешавед. аллакай пай мебаред ки ӯ кисту чӣ кор аст. дӯстони азиз, ӯ дар аввал тиктокер буд, баъдан ба самти инстаграм ворид шуд ва бубинед ки бо наворҳои ҷолибаш зуд дар дилу дидаи мардум ҷой гирифт. имрӯзҳо аз хурд то бузург ӯро дӯст доштанд. ба кадом хотир? ба хотире ки наворҳояш ҷолиб аст, бо маънӣ аст, аз ҳаёту аз мавзӯъҳои доғи рӯз гирифта шудааст. биёед беҳтараш симояшро ба шумо нишон медиҳем, бо ӯ шинос мешавем дар барнома ва баъдан аз зиндагиаш якҷоя огоҳ мешавем. хуш омадед муҳайё Исломова. Раҳмат. Салом алейкум. Раҳмати калон барои давлатон. муҳайёро бештар бо анамун мӯи дарози зебандаи тоҷиконааш мардум дӯст медоранд ва агар аҳамият дода бошед дар наворҳояш низ бо ҳамин мӯи зебояш ҳамеша ӯро таърифу тавсиф мекунанд. мегуфтед ки ин мӯйро аз чандсолагиатон шумо то ин муддат нигоҳ карда истодаед? Ай синфи ниҳим дар рафта будам, мӯй сарума брида будам, полни каскад када будам, иққа када будам. очам ҷанг кард, дига намондак. дига намондак будани хе дароз шуда рафт. ба худи шумо писанд аст? ака худамда маҳфуз шуд. шояд ана ҳамин зебогии шумо, ана ҳамин мӯи сари зебандаи шумо нархаш хироҷи як мамлакат бошад. тамошобини мо шуморо гарчанд дӯстам доранд, вале дар бораи шумо кам медонанд. биёед беҳтараш худатон дар бораи худ қисса кунед. аз куҷоед? чӣ гуна роҳ ёфтед ба интернет? албатта ки бо рӯзигии хонавода шумо ворид шудед. ҳамашро мегуфтед. ма худам ай душанбеям. тавош даем да душанбе. чӣ хале ки да и сфера даромадагиам, ай тикток сарштаге. тикток съёмка обычно. Ман видео кадана налаз мебинам худам. съёмка мекунам, видео мекунам, да тикток мепартом, хай чӣ хеле подписчико иҷода бу комментария ҳама мада маҳфуз шид. баъд акай Дилшод менависа. Дишей. менависа файрод мекуна ҳамин актрисагия кати шефча якуму мекуне. баъде ки кати вай съёмка шид, чӣ хе бугум, ҳамин рола бурда метонам и медроем, мақсад ҳамин сферада медром. ай тиктоки. падару модар чӣ? падару модар хурсанданд ма дар ин сфераём, ма раи хидма ёфтум. и чӣ хе бугум, ҳастае ки одамое ки оташон против мешаванд, ҳастае ки очашон против мешаванд. не аймада ман видео кунам, ага ва ё хурсанд мешаванд ва ё тамошо мекунанд, кати ман яҷоя мешнанд, механданд, мегӯям вай видеот миллион мепарад зур. поддержкашон ҳастае. ҳамиқаш мада басае ки поддержкаи падару модарам аст. яъне боварӣ бошад, агар ҳамон диле ки дур меравад, яъне тоза мешавад. яъне ки падару модар ба шумо бовар доранд. мумкин ҳо. ай даверияшон набуромадам ки мара ҳамин сферада мондагиянд. духтарон бештар эркаи падар мешавад. шумо дар хона чӣ эркае? шашум духтар. яъне ки аз миёни 6 духтар ягона шумо эрка? ма охиронгиам. ма кенҷакиам, баъди ман хай додармай. аввалин наворе ки шумо пешкаш кардед ва мардум шуморо хуб қабул карданд, кадом видеоятон буд? видеои кати Акай Дилшод. мо метавонем ки аз коргардон хоҳиш кунем ки як порчаашро гузорад, то ҳамагӣ донем. аҳамият додаем дар интернет ба духтарон бештар неш мезананд,
таҳқир мекунанд, бахилӣ мекунанд. Шумо аз ин чизо наметарсед? не ман ба кори худмам, ба зиндагии худмам, ба сиёмкои худмам, ман зиндагии як кас да кордор нестам. мақсад ман айн худам ҳамин чиза мебинам ки ман ӯ да кордор нестам, ӯ ма да кордор нашавам. ин хеле аз чӣ таби шумо нохуш мешавад, переживат мекунед вақте дар интернет дар бораи шумо он гапи қабеҳ гӯянд? ман аҳамият наметиҳам. яъне ки тамоман не аҳамият наметиҳам. мо то ҷое хабар дорем шумо ба дӯстдоштаи худ нарасидаед. Сабаб чӣ буд ки аз ҳамдигар ҷудо шудед ё шуморо ҷудо карданд? ман ҳам хале одамам ки ман нағз бинам фарқ надора. ӯ состояниеш, ӯра афташ, мақсад мада ягон чиз фарқ надора. Инвалид ҳам бошад? нағз бинам шаҳо чӣ бане? ман ҳамон одама қабул кардагиам полностью. ӯ фарқ надора ӯ чӣ хале. яъне ки шумо нагуфтед ки сабаб чӣ буд ки аз ҳам ҷудо шудед? нашид. то ҳол дӯсташ медоред ё ки аллакай дилатон сард шуд? намедонам. чӣ мехали савола нестед? абача чӣ мегӯяд мардум Майлаш. ошиқа мера боша. бигзор аммо ҳақиқата бояд донад. хонадор шуд? не вале нашуда. шояд анамин вақт ҳолу ҳам бармегардад ки шумо ба ҳамдигар боз мерасед. мумкин. ба духтарони зебо бештар изҳори муҳаббат мекунанд. боварӣ дорам ки ҳамкасбони худ аллакай ба шумо изҳори муҳаббат кардаанд. хеле ҳастанд хеле одамоям. чӣ ҷавоб мегӯед? чихе бугум агар дар дилит набоша ӯ одама чихе наздик мекунӣ дар худат намешава ку. ишқ албатта ки ба маҷбурӣ меҳмони хонаи ҳар як дил намешавад ва сад агар ки дарди дил кунад хирагӣ ҳам кунад шумо қабул намекунед. то худатон дӯст надоред ҳамин хел? аҷоиб характер дорам. ва агар баъди барномаи мо ҷавонҳои муносиб пайдо шаванд ба дари хонаатон хостгорӣ оянд? мебиям ихе нигоҳ кунем ага бисёр мебиям не ки дадаи ман мега ҳоли ман наметиҳам. чӣ магар аз шумо пеш духтар ҳаст? не ман охирон духтарам уҷа ҳамашон шу кардагианд не ки меган ҳоли барвақтае ҳоли ту майдаи меган куҷо шу мекунӣ? ба ҳам худи падаратон розӣ намешавад? не. шумо бо падару модар зиндагӣ мекунед? ҳо. нисбати онҳое ки назари бад доранд ман аҳамият додам ки ҳамин ки духтар дар интернет баромад дар назари чашми дигарон шарманда аст. шумо ба ҳамин гап чӣ посух додан мехоҳед? не чихе бугум мардум чизе ки дар интернет мебинанд фикр мекунанд ҳамон чиз реальние. ина духтару бачаро бинанд мегӯянд ки я ролик просто зану шӯӣ мекунӣ мегӯянд вай значит зану шӯанд ё ки парень девушкаанд хали резко қабул мекунанд ихе қабул мекунанд. падару модари ман мебинанд ҳама чи ман нақл мекунам. ман кати ваё ранги ҷураем. ман ҳама чи ман мерам мегумшонам ки чӣ кор мекунам ки чӣ мешава ҳамаша ман мегумшонам. барам қад доверие ки доранд ин чиз против нестанд. мақсад шармандагӣ умуман чихе бугум аҳамият наметиҳанд. ранги худам гӯре аҳамият наметиҳанд. бале ҳаёт гардишҳои худро дорад. як мебинед ки дар пастӣ ҳастед як мебинед дар баландӣ ҳастед. шумо ояндаи худро чӣ гуна дидан мехоҳед? насиб надонам ман чӣ гап мешава. шумо дар гурӯҳи келинчакҳо яке аз намояндаҳое ҳастед ки фақат нақши келинро мебозед. фикр мекунам агар дар нақши хуштоман ба шумо бовар кунанд азодаш мебаред? чӣ бане? аз шумо хуштомани бад мебарад ёки хуб? гирёнчак? ҳар душам ҳамаш. вақте ки актриса шуди ӯ айҳудаш баромадан дар кора ҳамон кора. агар ба шумо чиро бовар кунанд айҳудаш мебаред? мумкин ки ҳо. барое ки чихе бугум мо ина фави кати сиёмка кардем уҷада роли занида акай дилшод кати сиёмка кардем уҷада дигар рола ози айни мода полностью бо келинчакия. яхе вақт мешава ки келинчаки суст яхе вақт мешава ки тамбал ҳама рола мебарем. ман ба шумо се нақши келинчакро пешниҳод мекунам. ба шумо дар анами се нақш бояд маҳорати худро нишон деҳед. келинчаки ҳилагар. алло бугум тамом боз кунам. алло мардакҷон ҳамин рӯз чӣ мерам бозор меравам намешава ягон сумада партоен мепартоен? майлиш хоб ҳамин рӯз бием початона массаж мекунам. хоб
бародаро ва апаҳои азиз, кадоме ки мехоҳад ки бизнеси тайёр харидорӣ кунад, ҳамин ҷа мондагим занг бизанем бародара як бизнесро дар вилояти Хатлон. Хай як рӯз ман номи бизнеса гирифта наметавонам, худтон занг бизанем, ба хотире ки чӣ қадар конкуренсия бисёри бада, ин ҳамин рақамҳои дар рӯи экране занг бизанем, бизнес дар як моҳ зиёда аз 20-25 ҳазор сомон 100% гарантияш хати барои шумо доход меёрад. Як чиз дигар гуфтам ки бизнес 100% бовар қатияй номрои ки ҳастен занг мезанем, мерем во мехрем бизнеса барои шумо ҳамаи ҷоша точкаоша нишон метам, мефаҳмонад чӣ бизнесай. Бизнес гатовай, фақат як касе дар курае ки кор кунад. Бадани шумоам шарт нестай, фақат метавонед ки бизнеса ай ки ҷое ки бошен пеш барен. Рақамҳое ки дар рӯи экрана занг бизанед, пратар мефаҳмонатон. Шумо метавонед дар Москва ҳам бошен, бизнеса харидорӣ кунед, одамои худтона бимонед дар бизнес кор кунанд. офарин, офарин. Дар нақши келинчаки ҳилагар буд. Дар нақши келинчаки ҳамеша гирёнчак. майли очаҷон, ягон чи ман гапто намегирам, ҳамаша мекунам. майлиш хуб. ягон чи гап назанен, ами шумда гап назанем, ман ҳамаша худам мекунам. хуб. Тамом. дар нақши келинчаке ки ҳамеша бо хуштуманаш баҳс мекунад, ҷанҷол мебардорад. яъне ки ганда. Гандаги рол? аз шумо одами бад мебарояд, шоҳид мешавед. рӯз нимрӯз шудааст ин келини ман дар хона хоб. На айба медонад, на шарма. ҳайфи ту бар ин келин. мебахшен хай, хизмати шумо кадастам, бо чит намераса. о хизмати хусру хуштоман барои ту хизмат нест? Неа. ами главное, шум довольнее. лаву даҳанаш мепусидаги будасту бачаи ман хато кадай. садқаи келин шави ту. рафте ба хотири хуштоманҳо. боре дуздӣ кардаед? Ҳа? дуздӣ. Дуздӣ? Неа. панӯҳ накунед. Не. хоҳ нохоҳ давраи мактабӣ бошад, давраи дар бозор сайрагашт бошад, албатта ки чизе дуздидаед. Не, айни ман ганда бисёр спонсор доштам. Апои ман бисёри бад буда. Хали бигем ҳар як суп медодак, ман хурда меомадам. Набуд и хали момент. лақаб доштед дар мактаб? Чӣ хали? ҳангоми кӯдак будед шуморо чӣ лақаб монда буда? хушрӯи мактаб мегуфтам ман. Серьёзно. дар ҳақиқат хушрӯи Хай мактаб будед? бинен, оли бинен. Тамошо Ам камитар мекунед? да нависам ва бихонем. агар ба шумо нақши хуштоманро диҳам, азодаш мебароед? Мебуроем. як замон шоҳид шудам ки бо тараву нек ҳам шумо нақш бозида будед. Уҷа дар роли хуштоманӣ буд. чӣ сабаб шуд ки шуморо аз бозӣ бароварданд? шояд тара рашк кард ба шавараш? Не. Товизра гап мезанем катиш. ман ҳамин хеле шунидам ки гӯё ба шумо тара рашк карда бошад ва шуморо аз бозӣ бароварданд аз гурӯҳ. Не. Тара омадагишонда сиёмка кардем. Бо ӯ ки дар Ташкент местан, бо рафтан. Сиёмкора буд кардан, ҳамаро запас гирифтам, мо 2 видео кардем тарашон, успеҳ кардем. Бо Ташкент рафтан, ина бо ба наздикӣ омадан, насиб боша бо видео мебуроя. Ихали тара чӣ бугум? Духтари чие? Катиш ман дугона шудагиём. Ягон хали фикри бад, ягон вай нест. Он сиёмкамо наҳаҷоя мекутем. беҳтарин. ва шумо аз миёни сарояндаҳо киёро дӯст медоред, ҳунарашро мухлиси кадом сароянда ҳастед? Фарух Ҳасанов. тамом. Фарух аз Ҳасанов. анҳо Зулайхо. ду блогере ки ҳамеша корҳояш ба шумо писанд аст. як духтар, як писар. ки аст? Айз Рахима. яъне ки ба шумо мақуланд. ду актёр ва актрисае ки ба шумо мақул ҳастанд. ҳамеша нақшу роликҳояшонро тамошо мекунед, ба шумо мақул. ма ҳами Айз Рахима тарай не, карай не. моҳайё, ҳозир ман ба шумо як пранк пешниҳод мекунам. мардум гумон мекунанд ки дар ҳақиқат шумо дар ҳақиқат нишон медиҳед. биёед бибинем ки азодаи ҳамин нақши мо мебаред. дар ҳамин пранки мо шумо тариқи навор ба Фавик, яъне ба Фаридун видеообращение азодаш мебаред. чӣ гапе доред марҳамат? Фавик, гӯш киса. бача гирифтӣ, удалит кардӣ айса автор, хай чӣ нагуфтем. Биги полностью удалит ки охи видеора 200 видео катима кардагӣ. дар ҳақиқат ова. Фаридун ман фикр мекунам ки ин чӣ мегӯянд, изҳороти муҳайёро сахт қабул намекунад. ин пранк буд ва аз удаи ин пранк шумо баромадед. биёед аз шумо сароянда мебаред як сурудхоне? Не. чун хоҳарбузургатон сароянда аст Сабоҳат ва шояд ин дар хуни шумо ҳам бошад меҳри сарояндагӣ. Не, наметонам хонда. метавонед, овози ширин дорӣ. урусӣ бихона мешава? фарқ надорад, тоҷикӣ аст, русӣ аст. Тамом.
Асфальт мокрый, как мои глаза, я нарезаю по МКАДу. Весна, а я пуста, как и мой вайб. хонед. Не, я намехонам дига. дар гӯшам кадом як ҳашарот раҳ гашт. Ман фикр кардам ки дар ҳақиқат садои зебо доред ва тоқат нокарда намешавад ва гӯшхарошам ҳаст. аҳсан мегӯям ки дар соли 2025 боз як сарояндаи дигар бо номи муҳайё пайдо шуд. аз ин пас гуфтаашро месарояд, шумо тоқат кунед, хуб гӯш кунед. ташаккури зиёд. Пешакӣ чӣ мекунем? Ҳам блогер шудем, ака артистам кам мегзарем. мо метавонем ки ягон саҳнае бозем ки дар чашми тамошобин реал метовад. муҳайё сабаби ба ин ҷо даъват кардани ман чӣ хел фаҳмонам? ману ту дигар хушбахт шуда наметавонем. гуфтани ин сухан барои ман хеле дардовар аст, вале падару модарам духтари дигарро ёфтанд. маро бубахш. Накай хеле. Я гап мегум да, ман иқақатти гав задам ба бӯй мед кади. Чӣ хел ту маро оз мепартои меравӣ? барои ман интихоби падару модар болотар аст. Ман не? Чӣ ба агар некати ман гав зади иқа вақта гузаронди? дӯст надоштам. дар чашмоат ман ишқ дидестам. олям. Накай хеле намо. биё ҳама чӣ буд дар ҳамин ҷо нуқта мегузорем. маро фаромӯш кун, ман пайи тӯю мешавам. Накай хеле. Чӣ хел ту маро тоқам мемонӣ меравӣ? тақдиру насиб аст. боварӣ дорам ки хушбахт мешавӣ. ман медонам ту маро дӯст медорӣ. неки рафтӣ дубора барнагард. ман қабул карда наметавонам. дуюм бор ман шикаст хӯрда наметавонам. маро бубахш. ташаккур. муҳайё аҳамият дода бошед. мо якчанд рӯз қабл бо Закия ҳамкору ҳамкасб дугонаи шумо интервю карда будем, суҳбат карда будем. дар он ҷо аз шумо бисёр гапҳои хуб гуфт. ин гапҳо асос доштанд? дар ҳақиқат шуморо дӯст медорад ва шумо нозу карашмаи ӯро мебардоред? ман Закияра ранги апаи худам медонам. и чӣ хеле ки вай нози мара мебардора, марам ӯро мебардорам. ҷоеш мешавад ки марам да ӯ эркагӣ мекунам. ҷанг ҳам мешавед? ҷанг шавем, имура успокоит мекуна, имура. Не, руканаку муканак мақсад байни. Не, хеле нест. зиндагии Закияра бисёриҳо наметонанд. чӣ хеле гузаштаги ӯ да публика метона биханда, метона любови хе қича ҷангара бигира, чӣ бигира, неки дирини дили ӯра ҳеч кан наметона. ҳам хе. чӣ хел бигӯм? ман ҳар кас кати дугонагарӣ карда наметавонам. ҳар каса да худам наздик карда наметавонам. ман дугона надорам. ҳозир да ман Закия ҳам ранги апаи маштаги, ҳам ранги дугонаи ҷонӣ маштаги. биёед беҳтар ин гапро ба ман неву. ана ҳамун муҳаббати худро тариқи навор ба Закия расонед. Закия, мо уқаям шинос нестем, не ки матра ранги апаи худам донистам и дарини дили ман да ту ҷо шудаги. чӣ хеле ки ту мара гуфтӣ матра дӯст медорам, матра ай ту да зиёд дӯст медорам. ҳамеша катитам и шукада намеравам зиқнаша. тура намебудам катим сабой мекунам. ташаккур. мабодо шодона барномаро тамошо кунад, ғамгин мешавад ки чаро як бор номи ӯро ба забон нагирифтед. шодона катия мо дугонаем, не ки ҳозирашда мо уқа наздик нестем. барои ҳамдардӣ карданда мо наздик наштаем. яъне ки ӯ сабаб шуд ки шумо бо Закия рафтор кунед, шинос шавед. ҳамин хел? мо пешакӣ кати шодона шинос шудагем. не ки Закия кати кай ки мо да зодурӯзи ӯ дидем я дигаримона. чӣ хел бигӯм? ранги мегуфта бошед, дилмон наздикай. шиштем, гав задем, гапи ма да ӯ маъқул шуд. ай пага муҳайё кора сар кунем, дига ягон каса нигоҳ намекунем. тамом. ҳамхали ба гирифтем, ҳар дувон ҷамъ шудем, саҳар кати хестем, либосамона гирифтем, запас ҳамаи чӣ ба шодона файрод кардем. ихале шуд ки мо ҳама чира якам худмон гавзанон мекунем, сценария фикр мекунем, тайёр мекунем, баъд файрод мекунем. мо дукасаем, бисёри вақт дукасаем. ҳамдардидам ҳозирашда дар дил накардем. шодонада дар дил накардагем. он ҷавон кист ки аз субҳ то ҳозир ба шумо зузу занг мезанад? он ҷавон нест. ӯ Закие. чӣ мегӯяд? мега чӣ ба мара тоқа партовчӣ рафтӣ? хавотир мешавад.
тамошобинони азиз, ин буд барномаи чеҳраи Инстаграм. меҳмони барномаи мо буданд Муҳайё Исломова, духтаре ки ҳамеша дар интернет бо наворҳои ҷолиб моро шод месозад. дар охир чӣ пайғом доред ба тамошобини мо? ҳаматонро дӯст медорам. Куҷоида бошен набошен, сеҳат саломат бошен. Ташаккур.